Ака завод набошад какой-то размер кам мешава? یه صفت تخته فرق میکنه. این дарои қазоқистон яка. дар инҷо омада бемалол шумо харид кунед мешавад. ё дарои МДФ эълонӣ мегӯянд ака ёра. дӯстони азиз, ина бо сезони катҳо омадан, сар шидан. Барои шумо кадом размери катҳо лозим бошад? ассалому алайкум ҳамотони азиз. Бисёр кас пурсида буданд нархҳои тахтара гап занем гуфтанд. Ина худохоҳад мо имрӯз навора сар кардем. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод мешавад. мағозаи ҳоҷи акай Даврона ҳастанд. ҳозир дар инҷо тахтҳои нав омадагӣ бо як аксия давом додеста. дӯстони азиз, вақте ки аз ҳамин мағоза тахта харид карде шумо, симент мондагӣ, сименти Хуаксин 400 нархаш 44 сомони бемалол харид карда мегирем. ва тамошо кунед, дар инҷо чанд намуд тахта ҳаст. нархоша барои шумо гап зада мерем. видео махуш шуда боша, як дайта лайкода фаромӯш накунед. касоне ки аз ҳамин ҷо бисёр бор тахта харид карда боша, фикротона бемалол дар комментара нависед. дӯстони азиз, мо навора сар кардем. видеоро бо диққат тоқиша тамошо кунед. дар инҷа дарҳои треза, оҳани, пластики, шифри, азбезни, река, тахта ҳамаша худохоҳад ба навор гирифта. нархоша гап зада мерем. хулас акай ҳоҷи ай кадом сар мекунем? همین سر. аялам рафтем. хулас ай шифр сар мекунем. шифри вална азбезни мешавад. шифри ки ҷои худохоҳад акай? شفیر دوشنبه. шифри душанбе. سامونه. сомон шифр чанд сомониш деса? 49 сомони. ёш чека? شانای دوشنبه. ишо? او 50 сомон. агар ай ҳаминҷа тахта харид кардеш, шифр ам харида боша, ай ам бо нафар мешавад. фаҳмон. ана кун дар инҷо река, палавой, битсатка. хоб ай ам сар кунем, гап занем нархош чӣ хел? این 35 که 35 بار پیشتر همونه 125 سومون. 125 сомон ҳама 6 метр айно. 35 با 14. 35 ихелиш 14 розиш. 6 метр. хоб. нархо чӣ шуда? аввал да бо чанд кашид видео накардем. курсу кам кам баланд шуда, гурси нархон баланд мешавад. баланд мешавад. вақте ки сар шида нархон баланд шида. фаҳмо. ана кун дар инҷа бо тахта иам 4 ё ки ё 5 یا 45 میگن بزرگ فروختن 43 میبره قاسش. 43 یا 43 خیلی 14 155 سومون. خیلی با قیمت شده است. اکم خوش بالا شده. این دوستان عزیز، امروزنگی نواری ما درباره مسائل ساختمانی میشود، یعنی که تخت شیفر، انا سیمنت همش خلاص امروز چندم چیسلو 12 مای. امروز چیسلو یه بار دیگه گپ زدم میره. مثال که از که ویدیو پیش فکر میکنه 13 апрел. ина дӯстон азиз 13 апрел 2025 сол. хоб нархои имрӯза. хоб ёш чӣ қишин санака? иш 12 ки 43 ка. 110 сомон. 110 сомон ё ҳама дорем бо 35 60 11 меброяме ки барошон 12 мегаша 11. о 100 сомон. холас ина мебиён кадомаш маъқул бошад, чинда рафтан мегирем. мешидаги чанд сомон акайда? 110 сомон. 110 сомон. инош یا چیلی پر رای توزه تخته زاوده یا 150 سومون. 150 سومون 145 سومون میشه. خلاص نه بود داریم چیلی پرستای داریم، این زاود نیست. یا 140 سومون میشه. اگه زاود نباشه какой-то размер کم میشه. نه صفت تخته فرق میکنه. مقصد ای درخت ها؟ ای درخت بریشش. ای گرموش. اینا یو 6 متر یا چند سوم میشه گفتن که 135 سومون میشه. 135 سومون چند بچه؟ 14 بچه. تازه 4 میبره یا نه؟ 4 ممکن زیاد ببره. در دونش یک تنیم تا بود داره که تنگ میبره، 38 میبره. اکنون یوشه هم خیلی تخته میاره. خلاص مترش هم میاره چی کرده؟ ای 4 بالا هم داره، پایین هم داره، اینه که 4 قبول شده گیت. اینا با دوام میتیم پرشه؟ ایش 45 که. یوشه؟ تازه 45. 50 کای بزرگ کوتا فروخته سیان 45 میبره размерش 45 با 14 165 سومون. 160 سومون میشیدگیشه. انا 5 متر یا که 4 متر همه размерش هم میبریم حساب میکنیم. فهمو. انا ایوش یکا؟ این 35 کی بزرگه. 35 سراکوفکا گفتای فرا 39 با 14 تخته زاور. خب 130 سومون. با از اون قدم میتیمش. یا هم ماشون دوستان عزیز 6 متر برای شما اگر 4 متر یا که 5 متر در کو باشم بریده متر بیمارو حساب کتاب قدم میگیره. تایرو شما هست 4 متر و زخیم داریم خیلی. در کو باشن آوردن میگیره. خب ایشم ای همه آیا؟ نه ایش 38 تا. این 38 تا؟ این 38 تا. این زاوده باقیلوما؟ این هم تخته زاوده. این را ببینید دوستان عزیز چقدر رشدک است.
мақсад тахташон арча чинда харид карда рафта мегирем. Арча о саснай мақсад тахтои пихта вай нест. нархош чиқин ино ака? 133 сомон. Ина дӯстон азиз 133 сомон. Касоне ки аз ҳаминҷа тахта река ёки шифр харид кард, пеш аз наворда гуфтем ки сементи хуаксин ёвон овардаги. Ёвон 400. Маркаи 400 бо нархи 44 сомон. Агар фақат семент харидорӣ кунад чанд сомон метаҳем? 47-48 фурухтесем бозоро. Ина фақат сементи холӣ харид кардед 47-48 сомонӣ бурда мегиред. Агар тахта харид кардед 44 сомонӣ бо нархи дастрас оптом харид карда бурда мегиред. Анакун палавоё. Полавои тахтайна. Дюймовка меган 2 айғавсиш. Ё 80 сомон. Ина бо ҳамина дорем, о 2.5 дорем. Тоза 2.5 меброяд. Ё 85 сомон. 5 сомон қимата, лекин ғавсара. Ина сон азиз, палавоё 85 сомон. 85 сомон. 85 сомон. Ина 12 65 сомон. Ё ҳамаш завода на? Тахтай завод мегем, вали ака завод гуфта чиша меган? Сифати тозаша меган, мақсад тоза. Тоза. Ина сон азиз. Ана лаго чӣ хештисан? Лаго 100 сомон, 90 сомон. Ҳар хел размерош аст. Ина сон азиз, тамошо кунед. Хулас нархҳои имрӯзаро шумо шинос карда нишон додед? Даҳак дорем, даҳаки 2.5. 55 сомон дорем, бо 50 сомонаша дорем ҳамира. Иш 50 сомон. И 55 сомонай, мо болода дорем 50 сомон. Вай сифатиш камтар пасарам И 2.5 тозай, вай 2 айғавсиш. Ина дӯстон азиз. Айғавсиёшон фарқ мекунад. Омада чинда гирта харидорӣ карда рафта мегирем. Акун 4 метрашам нишон метаҳем, ҳа? Ябор семент агар не нишон метаҳем пештара гӯс. Семента бармеяд. Семента нишон метаҳем. Сементи ёвон, ғаюр мешавад. Сементи ёвон ғаюр. Маркаи 400. Ина як пешта нишон метаҳем. Тахта харид кардед 44 сомоне бо нархи оптом марҳамат. 10 қопча, 20 қопча, чанд қадар ко бошад бемало харид карда рафта мегирем. Акун бошад қафо мезгарем. Ампара 4 метра нишон метаҳем. 4 метра ё 4.5 ёки 4? 4 тоза. 4 тоза, ихелис 14. 4 ба 14 ҳай. Ихел дарозишам 4 метра. 4 метр 110 сомон бозор фурухтасем 103 сомон. 103 сомон ким бо айдам арзон шавад. 100 сомон ам мумкин битемша. Ина акун бо ипарадам бо полавоё. Не полавоиш хай 4 метра. Ё 6 сомон. Ё 45 сомон. 45 сомон. Хулас дон азиз бемало харид карда рафта мегирем. Акун бошад дар ин парам бо тахтои бахтунам 5 тоза ам аста. 5 ам дорем, 45 ам дорем, 18 ва 20 ҳар намудош размерош ҳаста. Хайбия бо вайша нархоша гуфтам. дӯстон азиз, ина бо сезони катҳо омадан, сар шидан. Барои шумо кадом размери катҳо лозим бошад, марҳамат бемало занг зада муроҷиат кунед. Барои шумо ҳама намоишро тайёр карда метиҳад. Лак кардаги тайёр мешавад. Ино худохат загадовка тайёр кардастанд. Лак, краска ҳамаш худохат тайёр мешавад. Хулас нархош размери 2.5 ба 3.5 ай 6000 сар мешавад. Бо поён ҳаст, мақсад 2 ба 3 ҳаст, 2 ба 2 ҳаст. Кадом размер 2.5 ба 3 кадом размерш дар кор бошад, бемало шумо харид кардан гиред мешавад. Ина худохат сезони катҳом омад. Харид карда рафта мегирем. Иншоалло бо нархи дастрас, дасти меҳнатӣ дӯстон азиз. Ина кадом размер мегиред, кадом материал мегиред, мақсад ғавсай, тинкай, стумош чӣ хел мешавад, ҳар заказ карда рафта мегирем иншоалло. Барои заборам яхелиш барои патолог дам задестай навестода телефоншам ҳаст. Ё чанд сомони ака? 45 сомон. 45 сомон. Кадом гулш маъқул бошад, а? Ҳаста. Хоб 1 ба 2 мешавад, а? 95 ба 2. 95 ба 2. Дар инҷо каникон ҳаст, барои гипса кардан профилошам ҳаст. Ва утеплителам ҳаст, ва стиклаватам ҳаст неҷаби хоставорам. Хоставор дар ин пара ина доромадед барои ҳамин сохтмони шумода чӣ лозим бошад, ҳамаш ҳаст. бемало дар инҷа харид карда скотч мегем, имунса, траверсинг, ана колер, полер ҳамаш ҳаст. ина дар инҷа бачаҳо ҳамҷада савдо кайса худофар. Аксия айноми канал Колхозоботе омад. Бемало харид кардан гирад. Ина бародар ҳамҷада ҳаст. Гипсакардон чӣ хел ака гипсакардон? Гипсакардон 33 сомона дорем, 50 сомона дорем. И акҷоя? Тоҷикистон ай ҳамаш я намудаш кабутай хели, намудаш простой. Ина рекламаош моҳир задаги ҳастай. Моҳира. Ина дӯстон азиз, гипсакардон 34 сомон кутед?
30 сомона дорем, Аҳа. 50 сомона дорем. Ака сифатош мумкин мустаҳкам боша? 50 сомона. фарқ мекунад. 30 сомона, 50 сомона. Хулас дар инҷо омада бемалол шумо харид кунед мешавад. Акун бошад зир дарҳои оҳанӣ ва пластику треза ҳам маша барои шумо нишон дод гап зада берем. Дар ин пара ина витрино ҳаст. Хоб. Юнопен. Дарҳои трезаҳои пластикӣ. Размери бахир 1.20 ба чанд? 1.21 анака. 1.21 а? Нархош чиқадар ака? Нархош ё чанд намуд мешавад ака. ҳозир Ё ҳамиш ҳастай чӣ? ё 950 сомон форчка дору. Гарантияти герметик дора, профил дора анака, профилои ғавс. Ана бо ина ролерош ҳастай ё 750 сомон, 1.21 бо форчка дорош ҳастай 850 сомон. Мақсад сифатои чӣ? Лер чӣ? Лер. ё 750 сомон. И форчка дорош. 750 сомона. Ям герметик дора, профилои ғавс дора анака. Фаҳмо. Даро чӣ қисм анака як даро ҳар хел анака ҷон. Даро ина ҷамиёем дари мисол арзонтараш никелниё наён 1000 сомон. 1000 сомона. Амиё бо дора ду сифат доранд. Бо ҳастай 900 сомонаш ҳам ҳастай. Ай ҳами чиз. Ин мина ҳам хемона. Ана айҷа ҳастай бо ина ё ай. Аҳа, и коричневиша? Коричневиш. Ё 700 сомон. 1700 сомон. 1700 сом. И чанд замока? Ё ам як замока, замоки калон дора, оно уҷо ҳастай мисол глош ҳар хелай. Аҳа. Як замок. Не, и 2.5 ака. Ё Россиян гарантиш хати. Баъд иҷа ҳамун никелиёе ки 1000 сомон ки гуфтум ина иҷа ҳастай ака. И ғавс шай. И бо аюда қиматтарака 1800 аиш. Полни ғавс айда дуруш ана хайтек стил дора. Олин дуруд ҳастай нишон метем. Хулас вариантҳо бисёр бемалол омада харид карда мегирем. Дар инҷо ина барои душӯи дарои пластикӣ 650 сомон любой размериш ака. ҳастанд. Ва инаи трезои кабуд антигрантҳои нав буромадаи шишаҳои кабуд кати 1100 сомон ё. 1.20 ба 1.30 а? 1.20 ба 1.30 ҳо. Хоб мисол ака бачаҳо дарои алюминий дар кор мешавад ё ки пластикӣ барои берун ё ки барои офиса дар кор мешавад. Ваям заказ кардан тайёр карда метавонед шумо? Ҳо ака сех дорем худмон, сехи худмон ҳастай мисол як квадратҳои наёра ака 700 сомӣ ба герметик профили ғавс хати зада метем чӣ намуд размери боша. Ана иёра боша ака, иёра то ана 400 сомон зада метем вобаста ба материал, ай материалошонам чанд намуд мешавада. Иёрам фарқ надора кадом размере ки бигам профил хати, мақсад дорвош хати, гарантиш хати тайёр карда метем. ина кадом размер, кадом материал дар кор бошад заказ кунед, худохоҳ барои шумо тайёр карда метавонад. Ва инош чӣ? Иём ҳамон ки берун дадидем 850 сомон. 850 сомон дар размер. Ёз бо аксия шидаги қати ё як пенаву подвесош падаркам. Аҳа. Як пена, як трезада мерасад. Падо як пена, мақсад ҳам пенои акфикси оригинал. Аҳа. И қатиш қушай. Фаҳмо ина як туҳфа дорад. Ин ҳам камшта времени аксия чиз ҳаст. Ҳо, 50 сом любой ҷудай ҳам пено. Ина як пена барои падарка дорад. Ҳо, ина дарои ки ҳамон берун дадидем, ана 2.5 гуфтем ғавсо. Ина як замока, замокош чӣ қадар? Замокош соз аст. Хубо. Се замока, ида замока будааст ко? Се замока мобайна бояд замок доштааст. Ай дорун зашолка. Инош чанд сомон ака? Обши гуфтем нархаш. Ин дарои Қазоқистон ака. Ино 2000 ё дарои Қазоқистон ай. Як намуд, ду намуд, ина се намудан ака ё. Баъд ина бо ҳаста ака дарои Россия ай. Ё пам ай 10 сантиметр ғавсиёшон. Ё 2.5 уже мустаҳкама замокош бисёр ина бинем бо се петлиёш 2.5 ака. Ана 4 петлия мешава бо 2800 анаво. Хоб ина ё ҳамун дарои Қазоқистон анака. Чанд намуд айда глошон. Расветкош бисёра. О, расветкош бисёра. Хулас дӯстони азиз, вариант бисёра. Бемалол омада тамошо карда, харид карда рафта мегирем. Акун дарои оҳани ака мисол аями 800 сомон сар мешавад то 4000 мерава. Нархои дарои оҳани. Хоб, ё чӣ гане? Ё дарои МДФ эрони меган ака ёра 450 сомон ё. 450 сомон? Ҳо, 450 сом, 550 сом, ду сор дора ака. Ҳами даро. Баъд иҷа бо дигар намуд тахтагиҳо ҳам ҳастай. И ҳам ҳами истеҳсоли хидмон Тоҷикистон ака, не ки МДФш ғавсай гаранти хати лак доран болошон. Хоб.
Иё 550 сомон. 550 сомон. Ҳо. Як 90 ба 90, а? Як 90 ба 90, 2 ба 90. Баъд иё заказ мешава, размери чанди бугӯй. Табақашам мешава. Ҳо. Фаҳмо. Акун ҳозир телевизорда аксия гуфтем пена пуш карда метем. Ишта ягон чӣ аксия аст? Иштам бо як муомила мекунем, замеси дай харидшон мекунам. Фаҳмо. Акун ин дар комплектда ҳамаш аст, ручка ва қилфош ҳамаш аст. Амдаличкаи гирдаш. Сета петли, ҳамаш аст. Бо қоидави. Ручкаша бо часпонда метем. Ина бо дарои сафедо ам будааст. Ҳо ҳамо МДФ Эронай, ино 750 сом аст. Сифаташ мақсад аю бо ғавстара кайда. Эрон мегем истисоли Тоҷикистон шудиста ёки айпрамо Эрон омадиста? Ака чихе бо маками материалша меёранд, дар Тоҷикистон сабират мекунанд. Ҳо. Фаҳмо. Хулас ина дӯстон азиз, барои шумо кадом дар тирезаҳо лозим бошад, бемалол омада харид кардан ҳозир ина дарои бо навинаи фирмаи Веронай, мақсад ҳамкорӣ кардем бачаҳо қатъи ай тарафи бозори Кушониён, ин даро ҳам ҳозир аксия рафтеса, иё ҳам арзон ҳамон ки берунда дидем 2000 гуфтем Қирғизистон ҳамоай, Қазоқистон. ҳамун дароан. Хулас фирмаи Верона мешава? Ина дар ин ҷанб будааст. Ино Қазоқистоно? Ино мақсад ҳамун дароан. Қазоқистоно? 2000. Ана иё Россискиён. Иё. Ҳозир ин Қазоқистон 2000 гуфтем. Иё чанд сомони шудеса Россискиён? Ана ин 4 петлиёш 2800 10 сантиметр 4 петлия. Ина якта петлия, дута, сета, баъд оина доранда иё. Дурунда? Дурунда оина ҳам дора, стили хайтек ҳам аст. Кадомаш маъқул боша бемалол харид карда мегирам. Кадомаш ки маъқул боша. Хулас ҳозир ҳамин нархҳоро гуфтем. Айноми канали Калхозоботи омад худохат бо аин дам нархҳо арзон мешавад? 100% арзон мешавад. Айноми ҳамин канали шумо гап занан арзон мекунем бо. Ина дӯстон азиз, касоне ки аз ҳамин ҷо омад харид кард, бемалол шумо ана фикротон дар комментар нависед. Ҳамин мисол 2500 сом боша, мисол 2200 сом ёки 2300 сом ёки 2400 сом монда ба мо дод. Хеле арзонтар кард гуфта фикротон нависад мешавад. Ва инҷа дарои мисол Россия ҳастай бо дарои внутрни тахтагиё. МДФ шам ҳастай, ана тоза дуб шам ҳастай. Ина ино ҳастай. Хоб, иё ака 900 сумаш ҳам дора, 1000 сумаш ҳам дора да. Петли, ручка, мақсад замок, сифатҳои хубша мезанем метем. Чанд сомон ино? Иё 1000 суман ака. 1000 сомон. Ҳо ина иёш 900 суман. Ия намуди дигаша иё 900 суман. Ҳама комплекташ хата? Ҳамаш комплектш хатиё. Замок, камок, ручка ва ҳамаш ҳам мемонена? Ҳо. Баъд онҷа дарои тоза тахтагиё ҳаста, яка мисол ай Беларусия ва Россия меоянд. Ино як намудаш 1800 суман, як намудаш 1700 сум комплект ҳамаи чӣ қушай қатиш мешава. Ручка. Ба хиёлам ҳами дупая? Ҳо. Ина 1800 сомон гуфтена? О 1700 ана. 1700 сомон ин дӯстон азиз. Дари российский материали дуб мешава 1700 сомон. Поле комплекташ, ручка, пучкаш ҳамаш аст. Ҳамаи хатис бо подсвети худаш карда метем ручкаша. Ана ин парагиш боша 1800. Иша? Ҳо. И бо дизайниш бо дигар хела? Ҳо. Ин бо хеле лакдори хушумай. Фаҳмо. Ина бо ду вариант дора 1800 сомон, калешник свет, дизайниш бо дигар хела 1700 сомон бо ина ин гуна свет ҳаст, ручкаш, комплект ҳамаш ҳаст. 4 намуд свет дора ака, мақсад ҳами глошда. Дупа? Ҳо, сафед, зард, ана коричневӣ, сиёҳ. Фаҳмо. Баъд ай шишагиёш ҳам ҳастай. Шипонои шишадор. Ёша? Ҳо, ино 1100 суман. Аммо хеле арзонтар мешавад. Ҳамаи чишхатиё. Сафедо ҳам ҳастай. Сафедо ҳам ду намуда яка. Хоб, инаи сафеде ки дидеси, иё 1000 суман ака, сабират карда метем ҳамаи чишхати. Ана у парагие ки мақсад боз зарчаи камтар, у 1100 суман яка. Фаҳмо. Инда дохил мешава коробкаву абналичкову ручка ҳамаи чизхати яка. Фаҳмо. Хулас дӯстон азиз, ина нархҳо қатъи шуморо шинос кардем. Видео маъқул шуда боша, як такта лайкҳоро фаромӯш накунед. Хулас манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод, мағозаи ҳоҷӣ акай Даврон аст. Рақамҳода бемалол занг мезанед, ватсапай, прамои визовай, занг зада бемалол омада харид кунида мешавад. Нархҳоша пурсида набошед, марҳамат пурсида харидорӣ карда бемалол аз ҳамин ҷо омада аз номи канали Калхозобод гап зада, барои шумо бо ягон арзон карда метавонед.